салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мегӯяд. оғоз мекунем. финали чемпионати Аврупо воқеан арзандаи 4 соли интизории мухлисони футбол буд. ду дастаи арзанда ва беҳтарини Аврупо ба финал баромаданд ва як бозии ғайриинтизореро ба мухлисон тӯҳфа карданд. дар аввали бозӣ англисҳо аллакай бартариятро бар зиммаи худ гирифтанд. вазифаи голзанӣ дар финал мисле ки ба дифоъгарон вобаста шуда буд. Люк Шоу, ҳимоятгари канори чапи мунтахаби Англия, дар дақиқаи дуюми бозӣ голи аввали дидорро ба дарвозаи Ҷанлуиҷи Донарума ворид сохт. ин голро футболбози Манчестер Юнайтед дар дақиқаи дуюм не, балки аз оғози бозӣ ҳамагӣ 1 дақиқаву 57 сония гузашта буд ки аз партофти ҳамдастоаш Киран Триппиер тӯбро вориди тури дарвоза намуд. ин гол ҳамчун голи тезтарини таърихи финалҳои чемпионат сабт гардиду. барои Люк Шоу бошад ин аввалин голи карьераи футболиаш бо пираҳани мунтахаби Англия шуд. дар аввали бозӣ англисҳо аллакай нишондоди рекордиро сабт карданд, вале ин охири кор набуд, чун итолиёҳо ба англисҳо барои ин рекорд ҷавоб не, балки ҷазо пешбинӣ карданд. акнун ҷавоби ҳимоятгар ба ҳимоятгарро баррасӣ мекунем. Леонардо Банучи ҳамчун ҷавобдиҳандаи голи Люк Шоу қаҳрамонии назаррасро дар таърихи футболи Италия сабт кард. агар Банучи намебуд, шояд ҷоми чемпионатро Харри Кен болои сар мебардошт. Банучи дар аввалҳои қисми дуюми бозӣ дар як ҳолати сардаргумӣ ё худ хеле омехта ки аз зиёдии футболбозон дар дохили ҷаримагоҳ тӯбро ҳар касе ҳар гунае ки мехост мезад, ахиран онро вориди дарвоза сохту ҳисобро мусовӣ намуд ки бо ҳамин натиҷа бозӣ 139 дақиқа идома ёфт ва баробарии қувваҳо бозиро то марҳилаи пеналти бурд ки дар ниҳоят Италия пирӯз омад. Банучи баъди гол заданаш аввал ҷониби минбари мухлисон рафт ва баъдан ҳамон ишораи истиқболгирии машҳурашро лобалои наворбардорҳо такрор намуд. ӯ ангушти ишоратии худро гирди даҳон тоб доду баъдан рафт ки ба қавле ин ишора пушти худ ҳикмате доштааст. ӯро пурсиданд ки ин ишора чӣ маънӣ дошт. гуфтааст ки ин ишораро ман аз хурди муқобили бадхоҳонам мекардам ва пушти ин ишора шиёре меистад ки чунин мақоле аст: пеш аз неш задан аввал даҳонатро бишӯй. дар футбол ман ин шиёрро замоне истифода мебарам ки бо касе баҳс ва шарт карда бошам. ман бо ҳамдастаҳоям шарт гузоштам ки дар ин чемпионат гол мезанам ва ба мақсадам расидам, гуфтааст Леонардо Банучи. ин охири аз гол истиқболгирии Банучи набуд. ӯ ҳамчунин бо ангуштони як дасти худ ҳарфи эми лотиниро сохту бо дигараш элро ки онро ба ҳамсари худ Мартине Маккари барои якҷо 3 фарзандро тарбия кардан бахшид. хулас Банучи 3 нави истиқболгирӣ аз голро ба маърази тамошо гузошт. медонед барои чӣ? барои он ки ба ҳимоятгарон гол задан гоҳ-гоҳ насиб мегардад. мегӯям вируси корона фақат ба шушҳо зарар надоштааст, ақлро ҳам кам-кам бемор мекардааст. мухлисони мунтахаби Англия гумонам фаромӯш карданд ки бозӣ дар хонаи худашон аст ва бесарусомонитарин мухлисиро дар таърихи футбол нишон доданд. футбол пеш аз оғози финал қариб ба ҷанги шаҳрвандӣ табдил ёфт. мухлисон миёни худ ҷанҷол карданд, дар кӯчаҳои шаҳр ба бетартибӣ даст заданд, парчами мамлакати дар футбол ҳарифро зери по карданду сӯзониданд ва ҳатто бедоштани чипта ва ба зӯриву ҷанҷол кӯшиши дохили майдон карданро намуданд. боз мегӯянд он мардум дар навбатпоиву ботартибӣ як сару гардан аз дигарон болоянд. дар мо фақат рӯзҳои ярмарка чунин мешавад. рӯзҳои футбол тамоман мардум ҷанҷол намекунанд, барои он ки нестанд. камтар пеш аз оғози финал кӯчаҳои гирду атрофи майдони Уэмбли ба як партовгоҳ табдил ёфт ва ҳатто баъзе мухлисон аз зиёдии партов ба он ҷо эҳтиётона қадам мегузоштанд. саҳифаи варзишии машҳури Евроскоп навори мазкурро гузошту болои он навишт ки инро мегӯянд ғарбиҳои тараққӣ карда. дар ҷои дигар мухлисон беэҳсоси хасташавӣ фарёд мезаданду болои мағозаву ошхона ва ҳатто долонҳои хонаҳои мардум мебаромаданд ва бетартибии худро ба намоиш мегузоштанд. ҳатто кор то ҷое расид ки марду зан ба ҷойҳои мамнӯъ аз ҷумла болои чароғакҳои роҳ баромаданд ва бо пой болои он зарба мезаданду шодӣ мекарданд. гуфта мешавад ки замони чунин ҳодиса рӯй доданд ҳатто баъзе нафарон аз беаҳамиятӣ ҷароҳат бардоштанд ва ба кӯмаки ёрии аввал ниёз пайдо намуданд. дар қисмати дигар мухлисони Англия аз ҳасосат парчами миллии мамлакати Италияро зери по карданд ва болои он рақсу шодӣ менамуданд ки дар ниҳоят дар майдони мардӣ ҷазои арзанда ҳам гирифтанд. он байрақи зери по ҳамчун парчами чемпионҳо боло шуду парчами болои китфи онҳо чун парчами нолозим дар финал боқӣ монд. агар шумо фикр доред
ки мухлисони Англия фақат муқобили полисҳо ва итолиёвиҳо дар афтодан хато мекунед. ҳатто дар ҷои дигар онҳо футболро ба ММА табдил доданд ва муқобили худдиҳо ба ҷанҷол бархостанд. дида мешуд ки ба қавли ҳар ҷои атрофи майдон гурӯҳе бо гурӯҳи дигар ва нафаре бо нафари дигар ҷанҷолу хархаша мекарданд. аз ин ҷанҷолҳо баъзе нафарон ба беморхона уфтоданд, курсиҳоро мешикастанд, макони фурӯши обу яхмосу хӯрданиҳои ба истилоҳ фастфудро вайрону балангор месохтанд ва сари якдигар мушт мебардоштанд. ҷои дигар медонед қиёфазоро пурталотун кардан нафароне ки чипта надоранду мехоҳанд дохили майдон шаванд. онҳо то ҳадде инро мехостанд ки гурӯҳ ба сари масъулин ва муҳофизон мушт мебардоштанд ва бо ҷанҷол даромадгоҳро шикаста кӯшиши дохил шудан мекарданд. баъдан гуфтанд ки дигар масъулин тоби садди роҳ шудани онҳоро надоштанд ва садҳо мухлис бо ин роҳ дохили майдон шуданд. инаш ба қавле дарди бахайр. ҳатто одамони чиптадор дар даромадгоҳи майдон бо муҳофизон ба хархаша бархостанд. ба назар чунин мерасид ки ҷанги байналмилалӣ сар зад. дар навор бар алои аён аст ки он ҷо касеро аз худ беҷонтар дид ҳатман як муш мезанад. одамон замони карантина аз ҷанҷол бо ҳамсарони худ девона шуданд. боз шумо мегӯяд ки дар навбатпоӣ пушти дари табибону раисон ноадолатӣ мешавад. дар мо ин хел нест. дар мо фақат рӯзҳои тӯй баъзан нӯшидагиҳо ҷанҷол мекунанд, дигар тамом. як сухани кӯтоҳи ҷавобӣ дар мо ҳаст ку мегӯянд зур аст. гап сари ба қавле солхӯрдаҳои футбол меравад. медонед дар ҳошияи пайдо шудани ситораҳои нави футбол ва арзиши серақамаи онҳо дар бозори трансферӣ ҳоло ҳам голзаниву майдондорӣ ҳаққу ҳалоли Роналдову Месси аст. чемпионати Аврупо хотима ёфт ва ҳарчанд мунтахаби Португалия барвақттар рақобатҳоро ҷамъбаст кард, вале дар охир футболбози беҳтарини ин чемпионат Криштиану Роналдо эълон шуд. португалӣ дар 4 бозии барпо кардааш ба задани 5 гол даст ёфт ва мунтахаби Португалия дар марҳилаи якашниҳоӣ аз мунтахаби Белгия шикаст хӯрд ва аз идомаи рақобатҳо маҳрум гардид. дар рӯйхати беҳтарин футболбозони Евро 2020 исми Роналдо ҳамчун беҳтарин футболбози чемпионат боқӣ монд. дар Копа Америка бошад Месси бо 4 голу 5 паси головар беҳтарин футболбози чемпионат дониста шуд. агар ҳар дуи онҳо раванд, кӣ гол мезанад номаълум. аз аврупо меравем ба қитъаи амрико ки он ҷо бачаҳои андак қаду басташон пасттар таърихи калонеро навиштанд. ман футболбози беҳтарини сайёраро ҳеҷ гоҳ чунин хушҳол надида будам. ниҳоятан Лионел Месси бо мунтахаби Аргентина аввалин ҷоизаи худро ба даст овард ва дар финали Копа Америка Бразилияи муқтадирро шикаст дод. ба назар чунин мерасад ки ин финал барои Месси буд, на барои Аргентина. вақте довар охирин садои ҳуштакро кашид, ҳама бозингарони Аргентина сӯи Месси медавиданд ва ӯро болои сар мебардоштанд. гӯё кули Аргентина он рӯз барои Месси ҷонфидоӣ мекард. ин ба хотири ҳамон баҳонаи андсолаи мухлисони Роналдо, ягона рақиби Месси ки аргентинӣ дар мунтахаб ҳеҷ коре карда наметавонад буд. Месси акнун дар муқобили Роналдо дар ин мавзӯъ ҷавоби арзанда дорад. Ди Мария баъдан дар суҳбат бо журналистон гуфт ки ин лаҳзаҳо фаромӯш намешаванд. Месси аз ман миннатдорӣ кард ва гуфт ки ин финали ман буд, финале ки қаблан дар он ман бозӣ карда натавонистам ва ин кор бояд ҳамин рӯз хотима меёфт ва шукр ки ба нафи мо хотима ёфт. иброз намудааст Анхел Ди Мария. Месси низ баъдан дар мавриди ҷоизаи навбатиаш ҳарф зад ва гуфт ки чандин сари сол мо барои гирифтани ин ҷоиза наздик будем ва ман медонистам ки кадом рӯзе мо ба он мушарраф мешавем. хурсандиовараш он аст ки мо дар Бразилия ҷоми Амрикоро дар муқобили бразилиҳо ба даст овардем. ин даста арзандаи ҷоиза буд, гуфтааст Месси. Роналдои дастон ё худ ба қавли Роналдои бразилӣ дар мавриди ҷоизаи аввалини Месси бо мунтахаб ҳарф зад ва гуфт ки биёед дар бораи ҷоиза ҳарф назанем. вақте гап сари ҷоиза меравад, ман ҳам ҳеҷ гоҳ лигаи чемпионҳоро нагирифтам. хизматҳои одами кӯтоҳро бо назари паст нагиред. ӯ натиҷабахш аст. ӯ ҳар коре кард накард тамоми дунёро маҷбур кард то ӯро дӯст доранд, гуфтааст Роналдо. акнун ман намедонам мухлисони Роналдо дигар мухлисони Мессиро бо чӣ баҳонае маълумат мекунанд. замони Роналдоро барои аз зарбаи ҷаримавӣ гол задан таърифу тавсиф мекарданд ки ҳозир барои Месси мисли пеналти шудааст. дар бозиҳои мунтахаби Мессиро танаву маълумат мекарданд ки ин мушкилиам рафт шуд. хайр дар бораи тӯби иттилоӣ ҳарф намезанем. нафаре ки ваъдаи ҳарифро аз актагон бо аробача бароварданро кард, худ гирифтори он шуд. гап сари рақобати сол миёни Конор Макгрегор ва Дастин Порье меравад ки дирӯз дар марҳилаи рақобатҳои UFC 264 баргузор шуд. чанда пеш Конор Макгрегор дар нишасти матбуотии пеш аз рақобатҳо ваъда дод ки ҳарифашро аз ғояти зарбаҳои сахт бо аробачаи маъюбӣ аз майдон берун мебаранд. вале дар рафти рақобат замони ҷанги баробар Конор Макгрегорро пояш шикаст ва ӯро бо ҳамон аробачаи маъюбӣ аз актагон берун бурданд. вале Конор ба қавле Конор аст. ҳанӯз замоне ки пояш шикасту
рақобат бо нафи дастин анҷом ёфт, Конор чун ҳамешагӣ дар ҳамин вазъият ҳам ба таҳқири ҳариф пардохт ва бо суханҳои зардор ба суроғаи ҳамсари Дастин Порье суханҳои қабеҳ равон сохт ва ғолибияти Порьеро як нав ғолибияти қалбакӣ хонд. ӯ гуфтааст ки раунди аввал хеле хуб сипарӣ мешуд. Мехостам раунди дуюм низ ҳамин хел барпо шавад, вале тақдир чизи дигарро ба мо нишон дод. Дастин чӣ хеле ки мехоҳӣ рақобати қалбакиятро истиқбол гир, аммо дар ҳақиқату дар ин набард ҳеҷ коре аз дастат наёмад. Агар ин ҳодиса намешуд дар раунди дуюм, ман ба ту нишон медодам ки ғолибияти ҳақиқӣ чи аст, гуфтааст Конор Макгрегор. Ҳабиб Нурмагомедов ки нав аз ҷониби пойгоҳи машҳури ESPN унвони равзгари солро гирифт, шикасти навбатии рақиби азалиашро дар саҳифаи инстаграми худ ба сифати таҳқир расонаӣ кард ва гуфт ки каси дигарро мехост ба аробачаи маъюбӣ аз октагон барорад, вале худ савори он аст. дар мо мегӯянд забони дӯст дароз аст, чӣ хеле ки он ҷо забони равзгари нотавон дароз буд. ба ҳамин тамом, то дидор хайр. дӯстони азиз, ба канали Спортеҷе даромада обуна шавед ва он ҷо аз видеоҳои ҷолиби варзишӣ хабардор хоҳед шуд. ба ҳамин тамом, то дидор хайр.